Volkswagen Tauran соли барориш 2007. Мен ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Мен ин намуд аскафои мошин. Мана мотораш дугда. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дӯстони азиз. Дохили салон 4 электропакет, сентр замок, коробкаш автомат, инҷа CD плеер дорад. Пробегаш 281 000 километр пробег. Мани ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед? Мани ҳолати салони қафои мошин. Боз ман инҷа мотор 2 сӯзишвори дизел. расходаш 7 литр ба 100 километр мегардад. Мани ҳолати мотори мошин. нархи мошин 85 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 866 77 47 92 938 66 66. Opel Ashke соли барориш 2007. Мани намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Мани намуд аскафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электро, ойна чорчанихи, кнопочник, коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад. пробегаш 182 000 километр пробег. Мани ҳолати салони мошин. Мани ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.6 сӯзишвори бензин. нархи мошин 58 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 626 05 00. Toyota Corolla соли барориш 2006. Мани намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Мани намуд аскафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. 2 электропакет, сентр замок, коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад. пробегаш 371 000 километр пробег. мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. мотор 1.4. нархи мошин 52 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 752 88 50. Toyota Prado соли барориш 2009. мани намуди берунаи мошин дӯстони азиз. ҳаво барф мана чӣ хеле ки дида истодед. мани намуд аскафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, коробкаш механик, CD плеер дорад. пробегаш 81 000 километр пробег. кам гаштиги. мани ҳолати салони мошин аввали вени сидениҳо мани хеле рӯйкашҳои замонивӣ кишида мондагӣ. мани ҳолати салони қафои мошин. мотор 2.7 сӯзишвори газ бензин.
нархи мошин 125000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 607 66 65 98 530 81 11 ёдовар мешавад. обменам мешавад. ягон мошин киди бартер киди ивазам мешавад. Mercedes Benz Esprit соли барориш 94. Мани намуди берни мошин дӯстони азиз. мани намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон коробкаш механик, инҷа сентр замок, сидиплер дорад, пробегаш 370,000 километр пробег. این ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. нархи мошин 33000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 753 00 99. Toyota Corolla Verso соли барориш 2008. вагон мебошад. ман ин намуди берни мошин шкале ки дида истоде. ман ин намуд аз кафои мошин дӯстони азиз. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, пробегаш 409,000 километр пробег. این коробкаш механик, инҷа сидиплер дорад, калита старт стоп. این ҳолати салони мошин. این ҳолати салони қафои мошин. мотор 2.2 сӯзишвори дизел. нархи мошин 65000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 792 88 18. Toyota Camry соли барориш 2010. мошин американка мебошад, вагонли. яъне намуди бернаи мошин дӯстони азиз. ман ин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электро, сентр замок, пробегаш 91000 километр оригинал. коробкаш автомат, титроник, инҷа сидиплер дорад. дута сиденияи пеш абагрех бо сиденияш лифт. дӯстони азиз, лифт сидениё. این ҳолати салони қафои мошин чикале ки дида истодаед. бисёр ҳолаташ хуб, сиденияш кожини мебошад. мотор сейнинг, сӯзишвори бензин, расходаш 10 сахта. рейросда 10 сахта, дохили шарбе 12-13 литр. яъне ҳолати мотори мошин. нархи мошин 125000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 800 00 70. дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсии домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зорзӯз дореду дар фикри сабти он ҳастед? пас наворбардорони касбии студияи баҳодур дар хизмати шумо. студияи баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зиннати тоза мебахшад. аз ҳама муҳим, бо сатҳи олӣ ва нархи дастрафт дар хизмати шумо. телефон барои маълумот 92 899 89 89.